бозии ниҳоии мусобиқаи лигаи умед барои наврасони то 15 сола новобаста аз он ки зери борону барфи шадид сурат гирифт хеле шавқовар гузашт. дар ин бозӣ дастаи моҳири ёвон бо дастаи наврасони помири вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон нерӯсанҷӣ намуд. умуман дар ин мусобиқа 10 даста иштирок дошта, ин ду даста ки дар гурӯҳи Б шомил буданд, дар охир ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд. дар қисмати аввали бозӣ футболбозони дастаи моҳир ба пеш баромада то нимаи қисми дуюм ин ҳисобро нигоҳ медоштанд. фақат дар дақиқаҳои охирин футболбозони помир ҳисобро мусовӣ намуда бозиро ба зарбаҳои 11 метра расонданд. гарчанде ки зарбаҳои аввалини футболбозони моҳир ҳадафрас набуданд, валекин онҳо тавонистанд ки бо зарбаи панҷум ҳисобро баробар намуда ҳангоми зарбаи шашум ғолибиятро ба даст оваранд. баъди анҷоми бозӣ маросими супоридани ҷоизаҳо баргузор гардид ки дар он намояндагони лигаи футболи кӯдакону наврасони федератсияи футболи тоҷикистон, сарпарасти мусобиқа «Газпромнефт» ва футболбозони номӣ ширкат доштанд. ба қабли сарвари лигаи футболи кӯдакону наврасони федератсияи футболи тоҷикистон Увайдо Давлатбеков, мусобиқаҳои лигаҳои пештав ва умед як заминае барои омодасозии футболбозони умедбахшии кишвар хоҳанд шуд. баъдан ба беҳтарин футболбозони бозии ноҳӣ, беҳтарин бозингари мусобиқа ва нишонзани беҳтарин ҷоизаҳои махсус тақдим гардиданд. ба футболбозони дастаи Солори Душанбе барои гирифтани ҷои сеюм ифтихорнома ва медалҳои биринҷӣ тақдим гардиданд. футболбозони дастаи Помир вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ки дар мусобиқа бозии хеле ҷолиб нишон доданд, бо ифтихорнома ва медалҳо барои гирифтани ҷои дуюм сарфароз гардиданд. ва ниҳоятан футболбозони дастаи моҳири ёвон ки кӯшишу ғайрати зиёде барои ба даст овардани ғолибият ба харҷ доданд, бо ифтихорнома ва медалҳо барои ҷои якум қадрдонӣ шуданд. барои ин даста ҳамчунин дар фазои мутамтан ҷоми мусобиқа тақдим гардид.